Ҷамъе ба миёна шамъи гирён, ғамгину пареш менишастанд. Дар ёди дили рамидаи ман бо синаи реш менишастанд. Он сӯйтарак канори гулдон як сурати навҷавонии ман, як дафтари шеъри нимкора, ёдовари зиндагонии ман. Ё фитаи сабти овоз чашмам нагузашт то бубинам, ё ин ки муҳим набуд аз оғоз. Э воҳ, чӣ шуд ба гӯшҳоям, дигар ҳунари шуниданам нест. Бар хоби маҷоли дасту поям дигар ҳунари расиданам нест. Э воҳ, чӣ шуд нафас намонда то шеваи ҳам нафас шиносам, як шеър нафас нафас бихонам, як соз нафас нафас навозам. Аммо чӣ пареш менишастанд ҷамъе ба миёна шамъи гирён, бо синаи реш менишастанд ҷамъе ба миёна шамъи гирён. Дар ёди дили хаёли шеърӣ, дар ёди лаби суруди ман буд. Э воҳ, зи хотири парешон дишаб шаби ёдбуди ман буд, шаби ёдбуди ман буд. Умри булбул кӯтаҳ аст, бечора булбул, бо ҳама ширинадоӣ, бо ҳама рангин навоӣ, бо ҳама гул дӯстдорӣ, бо ҳама фарёду зорӣ беш аз як сол умраш нест. Афсӯс, балки ҷои нолаю афсӯс ҳам нест. Бар чунин як умри кӯтаҳ низ шукр гӯяд ошиқи гул, ошиқи бехоб булбул. Зоғ механдад ба умраш, акка механдад ба шукраш, лошахор аз лобалои лошаҳо талх механдад ба ҳолаш, ки ин чӣ рӯзею чӣ умре, ин чӣ ҷои миннату шукре. Чанд шаб дар ҳасрати дидори гул нолида рафт, зебои гулро ҳам ҳар кас дида наметавонад. Чанд шаб дар ҳасрати дидори гул нолида рафт, субҳ хуфту чеҳраи хандони гул нодида рафт. Боз шукри умр мехонад, боз худро шод медонад, ё ки ақлаш мисли умраш кӯтаҳ аст. Булбули шӯрида механдад, балки рӯҳи булбули шӯрида механдад ба рӯзу рӯзгори лошахор, ҳам ба ҳоли аккаи дӯст, ҳам ба саргинхории зоғи сиёҳкор. Гарчи 100 сол кардед умр, такрори ҳам аст. Он чи ман дар 4 фасли сол як соли ҳаёти кӯтаҳи хеш дидам, шумо 100 сол ҳам баъди сари ман, гарчи ҳам доред нерӯи паридан, гарчи ҳам доред нерӯи ба мурдори расидан, меҳнати ин умри кӯтоҳи маро, лаззати ин умри кӯтоҳи маро, қимати ин умри кӯтоҳи маро, ҳикмати ин умри кӯтоҳи маро ҳаргиз намебинед. Чунки ман бе шақшақу бе коҳкоҳ хандаи гул ҷустам аз боғе ба боғ. Чунки ман бо таби олӣ оҳузорӣ кардам, на чу каргас бо пару боли қавӣ бо умри афзун лошахорӣ кардам. Эй шумо бемоягони дерсол, 4 фасли сол, гарчи 100 сол кардед умр, мешавад такрор ҳар сол, мешавад ҳар сол такрор. Умри кӯтаҳ беҳ аз хории дароз аст. Шодбахтам ман ки умрам кӯтаҳ аст, шодбахтам ман ки умрам кӯтаҳ аст, бас ки ман дар 4 фасли сол як соли ҳаёти кӯтаҳи хеш умр кардам ошиқона, ҳам бимурдам ошиқона, бо суруду бо тарона. Рӯзе нависандаи маро гуфт: медонӣ фоҷиаи ман чист? Дил ба як марҳилае мерасад ки дӯст надорад. Ман дигар гулҳоро дӯст намедорам. Ман дигар он сапедорони лоғарро ки аз ғояти баландии эҳсос барг барг меларзанд дӯст намедорам. Ман ҳаёҳӯи бозгашти подаро ки рӯзгоре ба деҳи кӯчаки мо нишот меовард ҳолеё дӯст намедорам. Ман он деҳқонҳои жандапӯшеро ки бо маркабҳои пир аз осиё бармегарданд ва бо дидани ман бо муҳаббати гарм мегӯянд: салом, бачаи шаҳрӣ, дар қадамҳоят ҷонам хуш омадӣ. баъд аз ин дӯст намедорам. Ман тавба кардам, забон намегардад. Модарамро ҳам чӣ кунам, дӯст намедорам. Ман кунун бояд мирам. Чӣ қадар аз пешонаи ӯ шаъшаъаи фикр мунаввар буд, чӣ қадар дӯст надоштанҳои ӯ шабоҳате дошт бар дӯст доштан. Гуфтам: оре, шумо ки ин тавр мегӯед, пас дӯст надоштан ҳам мантиқ дорад. Аммо медонед, фоҷиаи ман чист? Дил ба як марҳилае мерасад, ки ҷумла зарроти оламро дӯст дорад. Ман зоғҳои чобукеро, ки аз сабади зерайвон писта медузданд, дӯст медорам. Ман алафҳои ваҳшии лаби ҷӯйборро, ки ҳатто говҳо бӯ намекашанд, дӯст медорам. Ман садои нишоти ғӯконро дар ҳавзҳои тобистон, садои чакчаки рехтани боронро аз новадони кӯҳна, садои тақ-тақи дарвозаро дар рӯзҳои мотами андеша чӣ қадар сахт дӯст медорам. Ин ишқ бадон вусъати бузург, ки дорад, бо вуҷуди ҳақири ман шабу рӯз дар ҷанг аст. Дар ин ҷаҳони хунсард ишқи ман низ бепосух хоҳад монд. Ман низ кунун бояд мирам. Ҳамсӯҳбати ҳикматомӯзи ман суҳбати моро, суҳбати содаи моро чунин хулоса намуд: чӣ қадар фоҷиаҳо ба ҳам монанданд, монанданд, монанданд. Ба каф пиёла буд, дар дил ғубор чист? Имрӯз ҳам гузашт, ғами рӯзгор чист? Охир дигар чӣ ҳоҷати панду насиҳат аст? Ҳар дам ғанимат аст, одам ғанимат аст. Ёрон, ба орзуи дил бояд расида рафт. Нозе зиёр гар расад, бояд кашида рафт. Ёре ки ноз мекунад, то кай ба ҳиммат аст? Ҳар дам ғанимат аст, одам ғанимат аст. Ёрон, баҳори ошиқӣ бо гулфишон гузашт, дарёи дил зи соҳили суду зиён гузашт. Ин дил, ки ранҷ мекашад, то кай саломат аст? Ҳар дам ғанимат аст, одам ғанимат аст. Ёрон, сари азиз фидои саре кунед, дар ҳар даре тараннуми шеъри дарӣ кунед. Шеъру суруд шӯълаи дарди муҳаббат аст. Ҳар дам ғанимат аст, одам ғанимат аст. Агар пинҳон бувад пайдо, ман он пайдои пинҳонам. Ва агар нодон бувад доно, ман он донои нодонам. Ҳумои гулшани қудсам, на сайли донаву домам. Тазарви боғи фирдавсам, на мурғи ин гулистонам. Ишқ марг аст ва ё фотиҳаи милодам. Мурдаму зинда шудам, гӯй муборакбодам. Бар абас бар туи бемеҳртарин таъна задам, ки чаро дӯст надориву накардӣ ёдам. Худ сазовор набудам, ки маро ёд кунанд. Ба муридӣ нарасидам, ки диҳанд иршодам. Бетафовут нафишон даст ба ояндаи ишқ, марҳамат кун, бинамо бештар истибдодам. Дигарон санг фиканданду ту як шохаи гул, ман на аз санг, ки аз зарбаи гул афтодам. Лаззати ломутаноҳӣ ба ман аз ҳаҷр омад. Хӯрдаам оби бақоро зи кафи ҷаллодам. Ҳеҷ кас, ҳеҷ кас хубтар аз ҳофизи шӯрида нагуфт: ман аз он рӯз, ки дар банди туям, озодам. Дӯстон, мушкили ин давру замон мегузарад. Зиндагонӣ ба ҳама суду зиён мегузарад. Нафурӯшем зиночорӣ яке виҷдонро, рӯзи кас гоҳ ба обу лаби нон мегузарад. Номи худ нек бимонем, нагардад тобат, кончи мерос зи мо бар писарон мегузарад. Мерасад рӯзи хушу вақти хуше бар одам, лек афсӯс, ҳамодам зи ҷаҳон мегузарад. Биё бошем, биё дар тор тори тору пуди худ наво бошем. Биё дар тораҳои ҳар раги пайкар паю пайки бақо бошем. Биё то меҳр кориму гули хубӣ ба бор орем. Биё бошем, агар чизе набошем, эй азизи ман. Биё рӯ бар Худо ориму ду дасти дуо бошем. Чу мефахрем бо ҳар қуллаи кӯҳи диёри худ, биё то қуллае дар қуллаи ин қуллаҳо бошем. Биё бошем, ҷони ман, биё бошем. Ташаккури зиёд.